муштариҳои Тоҷиксодиротбонк мегӯянд маблағҳои худро аз ин банк гирифтан наметавонанд. мебояд ин банк рӯзе барои мардум аз банкоматҳои худ то 200 сомонӣ пули нақд медод. сокинон мегӯянд ҳамин маблағи ночизро ҳам рӯзҳои охир наметавонанд бигиранд. С утра зять просидел с утра до обеда. Денег не было. Сказали, придите после обеда. Вот я пришла после обеда. Там людей столько много. И опять говорят, нет, у нас проблема, придите завтра. муштариҳо мегӯянд баъзан соатҳо назди банкоматҳои бепул поида меистанд то пулҳояшонро бигиранд ки онро ба таъбири худ ситонидан меноманд. مهنت خودمون طلب کردیم و عکسای پیرزوده طلب نکردیم. این ای سحری خلق همینجا شده. تیمون بانک ملی برند دوام شد در جا گپ میزنه. барно имомова аз ноҳияи фархор ба душанбе омадааст. барои он ки пулҳои худро рӯзе 200 сомонӣ бигирад дар хонаи иҷора нишастааст. قطعی آدم ها اخرانی کش داشت گروب ابرشت ابرشت گروب میکنه میگو که ما اکسای و سوما طالبیدنی میویم. дар Тоҷиксодиротбонк ба радиои Озодӣ гуфтанд даъвои муштариҳо асос надорад ва имкони гирифтани рӯзе 200 сомонӣ барои онҳо фароҳам аст. Тоҷиксодиротбонк яке аз банкҳоест ки зиёда аз 2 сол мешавад дучори буҳрон аст ва дар пардохти пасандозҳои муштариҳояш мушкил дорад.